мо агар ба шарте ки барои шавҳарҳомо лабҳомона ғавз кунем ё ин ки биниҳомона майда кунем ё нависондааст ки дандонҳомона майда кунем. хай инҷода чанд чизо омадагӣ ана оё ҳаминҳоро мақсад шариат рухсат метад ё наметад? хоҳаро ва бародарои азиз, як оят дорем дар сураи нисо ояти 119. аллоҳи меҳрубон чӣ мегӯяд? мегӯяд валаамураннаҳум фала юғаййирунна халқаллоҳи. ояти 119. аллоҳи меҳрубон чӣ мегӯяд? мегӯяд вақте ки мо шайтона мегӯяд аз мақому манзалате ки дошт вақте пешаш кардем барои хотири фарзанди одам, мега ҳамчо қасам ёд кард ки ман дар хилқати ту э парвардигор, ман дар офариниши ту тағйирот медорам. яъне ин қасами шайтон буд ки пеши худованд барое ки яъне ин кор ки аллоҳро дар ғазаб меорад, гуфт анамин инсонҳоеро ки чӣ гуна офаридӣ, ман дар ҳаминҳо тағйирот дохил мекунам. тағйироташ хилас ҳамин оли шумо бинен як нақо як рассом бигем як расма бикашад, ё ин ки агар як инамин пиёласоз як пиёла бисозад, ё як бигем ҳамин нақши хонаро як кас дуруст кунад, агар ҳамонро бугӯй ки не маъқул не, мақсад ҳамин расми кашидагӣ хуб не, медонед чӣ қадар хафа мешавад, чӣ қадар малол мешавад. ака шумо фикр кунед ки як аллоҳе ки чӣ қадар инсона зебо офаридааст. шайх саъдӣ мегӯяд диҳад нутфаро сурате чун парӣ, кӣ кардааст бар об чунин суратгарӣ. вақте аз як нутфа мега инқадр суратҳои зебо офарид, кӣ метавонад ки аз об ин хел суратҳоро бисозад? албатта ба ҷуз аллоҳ ҳеҷ кас наметавонад. ака бибинем бародарои азиз ки ё хоҳарои бисёр меҳрубон ки шумо вақте мерин лабҳотона ғавз мекунед ба гуфти худтон, вақте мерин дар чашмҳотон ҳар гуна мисол ҳамун чӣ бошад, клёнка бошад, вай чӣ бошад, ранг бошад, вақте дар чашмо мемонед, ё мисол дар болоҳои чашм мебинӣ бо мисолам хел миҷаҳои бисёр баланд мегзоранд. имрӯз дар ҳамин шаҳрҳо мебинем ё дар ҳамин интернетҳо мебинем ва дигар тағйиротони. агар тағйирот ки шавад, ин хоҳари азиз ғазаби худо аст. ин гӯё ки эрод гирифтане ки яъне як аллоҳ бо ҳамин қадар тавоноиш, наъузубиллоҳ, яъне сурати хуб дар инсон сохта натонист. ҳоло ки аллоҳ дар қуръон чӣ мегӯяд? лақад халақнал инсана фи аҳсани тақвим. зеботарини махлуқи ман ин инсон аст. барои ҳамин хоҳарои азиз, чизеро аллоҳ гуфтааст ба худо қасам, ҳамаш ба фоидаи шумо аст. касое карданд ҳамонро бирем бипурсед, шояд ҳамоно бигӯянд бачам накунед шумо ки мо азобша кашидем, мо азиятша кашидем. ва дигар ин ки пайғамбар мегӯяд инна либаданика алайка ҳақ. ин баданҳо боломон ҳақ дорад. ҳақ надорем ки мо ёро пора кунем, пешои бармона баланд кунем. хоб аз инҳо да агар шумо хоҳед ки дар пеши шавҳарҳотон маҳбубият пайдо кунед, бовар кунед, шумо агар мардактона ҳурмат кунед, агар мардактона дӯст бидоред, агар ҳар фармудаҳоша иҷро кунед, дар ҳаққи мардак ҳеҷ вақт хиёнат накунед, дар молаш хиёнат накунед,
در اولاد اجدادش خیانت نکنین. این اگر اینها را شما انجام تین، من فکرم همینه، منم مردکم، منم فکرم همینه که اگر همون زن یعنی زیبا هم که نباشد، بدرو هم که باشد، در دل من یک محبت خاص خش دارد به خاطر همین خدمتاش، به خاطر همین مهنتاش. برای همین خواهرای عزیز این کار درست نیست. اگر به شرط یک چیز زیادتی، مثال در همین هست زنهایی که میگن رنگ مردها برود میبروریم یا پشمهای در بالاهای مثال رخسارامونه، اینها چیزهای زیادتی هم را بگیریم. این چی باکی ندارد، این تغییرات نمیشود، این دیگرگونی نمیشود. یا یگان خالی هست کلانی که او را بریدن در کار، هیچی باکی ندارد. یا چلیکی هست مردم 6 چلیک دارد، همون ششمش اگر بگیرد امروز تیب اگر همون را از عهده‌اش برآید هیچی باکی ندارد. اینها تغییرات نیستند، لیکن تغییرات در آوردن به موافق آیت قرآن. خواهرای عزیز این کار درست نیست. از این کار شما دست بکشین و از این کار هیچ وقت شما نزدیک نشین که غضب خدا را خواهرای عزیز طلب نکنید.